имрӯз 26 январ додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе баррасии даъвои хонаводаи рӯҳониён тураҷонзодаҳо дар баробари Саидмукаррам Абдулқодирзода, раиси шӯрои уламои маркази исломиро оғоз кард. оғози баҳс пушти дарҳои баста бо ширкати тарафҳо ҷараён гирифт ва додраси додгоҳ дар суҳбати нахустин ҷонибҳоро ба созиш даъват кард. бузургмеҳр Ёров, вакили дифои бародарон тураҷонзодаҳо гуфт, тарафи даъвогар хостори созиш бо шарти бекор кардани қарори шӯрои уламои Тоҷикистон дар мавриди мансубияти бародарон тураҷонзодаҳо ба ҷараёни шиа, ифтитоҳи масҷиди муҳаммадияи тураҷонзодаҳо дар ноҳияи Ваҳдат барои гузоштани намози ҷумъа ва ширкати ҷониби тураҷонзодаҳо дар ҷаласаи шӯрои уламои дини Тоҷикистон шуданд, ки дар ин ҷаласа масъалаи марбут ба ин баҳс баррасӣ хоҳад шуд. раиси шӯрои уламои дини Тоҷикистон гуфтааст, аз ин се шарт ифтитоҳи масҷиди муҳаммадия барои гузоштани намози ҷумъа ба салоҳияти шӯрои уламо марбут нест ва барои расидагӣ ба шартҳои дигари ҷониби даъвогар аз додгоҳ 10 рӯз муҳлат хост. баҳси дуввуми додгоҳии Саидмукаррам Абдулқодирзода ва бародарон тураҷонзодаҳо рӯзи 6 феврал идома хоҳад кард. ҷои ёдоварист, ки охири соли гузашта додгоҳи шаҳри Ваҳдат бародарон Нуриддин ва ҳоҷи Акбар тураҷонзодаҳоро барои носазо гуфтан дар ҳаққи раиси шӯрои уламои дини Тоҷикистон Саидмукаррам Абдулқодирзода ба маблағи умумии 700 сомонӣ ҷарима кард. дар навбати худ ҳоҷи Акбар тураҷонзода низ аз болои раиси шӯрои уламои дини Тоҷикистон ба додгоҳи ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва аз болои раиси шаҳри Ваҳдат, раиси кумитаи дин ва раиси шӯрои уламо ба додситонии кул шикоят бурда буд.